ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма чӣ намуд реклама ки дошта бошед, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имо рекрем дар видео оянда фурӯшда эълонда мегузорем. нархи хонаҳои имрӯза сар мешаванд аз 60,000 сомонӣ. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи Рӯдакӣ, аз Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб ва ноҳияи Восе ва аз дигар территория ҳастаи. ва ҳамчунин квартираҳо обязательно аз Душанбе ва аз дигар тарафҳо ҳам ҳастанд, ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед, ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст, дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 169 сомонӣ. наворро сар мекунем, маромад рафтем. якум квартираи фурӯшии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Фидавсӣ, сари роҳда пеши пости Чимтепа, наздики Корвон, пеши раи Калондай, ҷои беҳтаринае. хоб, духонага квартира ҳастае, ки дар якум ошона қарор дорад, доми 6 ошона, 45 квадрати метрае. бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, ҳамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, доми новостройка аст, ки полни худ уже одамо зиндагӣ доранд. фақат абоиш мондагӣ аст, ки абоиша ба дили худатон интихоб карда мечаспонед. дигар ҳамаи шароитош муҳайё аст 100%. мактаб дар пешаш, бозорча, хоб, ҳамаи намуд санд маршрут дорад, яъне ки мусофиркаш терминал дар пешаш. дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои квартира 100% техпаспорт дорад, хариду фуруди квартира, яъне ки хариди фурӯш шаҳрномаш ҳастае. ва наздикиш дар Корвон хай бе ягон камбудӣ, канализатсия ҳамаш қоидавӣ, доми нав, ки бо ҳамаи условиёи замонавӣ катӣ. хоб, дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 190,000 сомонӣ, ки бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомила мешавад. шаҳри Душанбе, райони Фидавсӣ, сари роҳ пеши пости Чимтепа, наздики Корвон мешавад. хоб, якум рақамошон аст Вавилон кор мекунад, WhatsApp имо пайваст дорад ва дуюм рақамошон рақамҳои мегафон аст, ки инашам кор мекунад ва ин рақамодам имо WhatsApp ҳардуш пайваст ҳастанд. кадоме ки мегирад мега бо арзон мешавад. бозор, мактаб, бозорча оши ҳамаш дар наздикиша, ҳамаи сам маршрут дорад. хоб, бо арзонтар ҳам мекунад, маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниқа тариқи телефон аз соҳибашон гирен. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. дим хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, ки хонаи дуошона аст бо ғишти пухта. қарор дорад дар ҷамоати Шарорат, дар қишлоқи Ганҷрес, яъне ки номи пешина ё ки ҳозира уртабӯз меган, сентрашда пеши мактаби Калонда бадон, яъне ки ҷои хубашда, ҷои ободия, сентрда пеши мактаби Калонда. ҳамаи чизҳои лозимӣ дар наздикиша ҷамоати Шарора, қишлоқи Ганҷрес. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 6 дар хона аст бадон, ки хонаи дуошона, як калидори дароз, кухни, баня, ошхона дар дурунаш. айни ҳол дар дуруни хона ремонт рафтеса, монтаж кардесиян, шкатуршам кардесиян. инаи суратҳои пешинаша айни ҳол уже шкатур ва монтаж уже омода мешавад. дӯстон азиз, ки ҳамаш дар ҳамин нархи ҳозира катӣ. галавни обсветчам аст, ҳамаи шартош муҳайё, хай баъзе корош мемонад мумкин иша худатон мекунем. бо хай бештар маълумот аз соҳибашон. ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. хоб, дастфирошам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 330,000 сомонӣ, бо кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хубам дорад. хоб, якум рақамошон аст Тисел WhatsApp пайваст дорад ва дуюм рақамошон номерои Вавилон аст, ки номерои дастӣ пайвастияни кор мекунад. метавонед аз ҳамин ҳарду рақамҳо маълумотоша гиред, ё ки дар WhatsAppшон нависен. дӯстони азиз, ҳамин хона худашам коробкаи нами қарасҳо шудагӣ аст, ки хона бо ғишти пухтаи хай ҳамаш мисол бо проектҳои нав катӣ. агар кадоме ки мегирам мега бо арзонтар мешавад, хай мактаб пешашда, мағозаҳо, ҳамаи намуд таксио дар пешаш. маромад дигар маълумотша гирем, бо савдо дорад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, дар деҳаи Қибалай гуфтагӣ аст соҳибшон, ки аз ду тараф роҳ дорад, яъне ки Душанбе дар гӯя мешавад. ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Қибалай, яъне ки қекати Қибалай. якум роҳаш аз тарафи бозори Мергон аст дӯстони азиз, ки дуюм роҳаш аз тарафи Табачка, яъне ки аз пеши ваданасос дигар роҳаш.
ду намуд ҷокати роҳ дорад ки бениҳоят ҷои хуб дай хона 3 дар хонай 6 сотиқ дига заминай бо 3 сотиқи дига замини назди ҳавлиягиам дорад. Агар ки гӯем обшим қариб 9 сотиқ заминай 6 сотиқ замин документалӣ ва 3 сотиқи дига назди ҳавлига дӯстони азиз. хоб светш аст фақат обша чоҳ меканем мегӯяд соҳибшон ҷош ҷои хубае ҳуҷҷатош 100% шаҳрномаи хариду фурӯш яъне ки ҳамин ҳуҷҷатош обшим ҳастай. нархи ҳамин хона 110 000 сомонӣ ҳастай не ки ҳамин бародада сум дар кураи срочта мега ҳамин ҷои шича мегӯ мега арзон метием 85 000 сомонӣ ки нархи ахирон шава бадрон срочта мега пул дар кураи ба ҳамин хотири арзон фурӯхтистай. ҳамин хонаҳо баъдо ин хеле сайсини 120 130 бола ҳастанд не ки бародар мега срочна пул дар кураи 85 000 сомонӣ нархи ахирон ша кадоме ки метия мега бияй намиҷара ҳамаша дар номуш када метиян. хона бо ғишти пухта 3 дар хона 6 сотиқ бо 3 сотиқа замини назди ҳавлига аст бадрон обша хай меканен. ин ҳамин рақамошон аст мегафон позитсияни кор мекунад вай дар ин рақамошона ватсап пайваст туранд маърамат дигар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон қарор дорад дар шаҳри ваҳда дар деҳаи истиқлол гуфтагӣ аст соҳибшон. ҳамагӣ 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ бадрон ки битонош рехтагӣ аст бояд ага иморат қатиша аст ки ошхона баня хай десне ки хона яъне ки коробка аст қатъи фундаментҳои баланд рехтагӣ аст ва обсӯчан бояд ага иморати дигар дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 60 000 сомонӣ ки боз камтар дигар муомила дорад. якум рақамошон аст мегафон аст кор мекунад имо дорад ва дуюм рақамошон номури расмӣ аст ки позитсияне кор мекунад ва дар ин рақамошона ватсап ҳамин хел чизо пайваст дорад. хоҳем дар номури ватсап шуно ки дар номури расмишон тамос гиред хоҳем дар рақамо мегафони тоҷикистон аз шаҳри ваҳда деҳаи истиқлол 6 сотиқ замин 3 дар хона бо иморат бо дигар чизош катӣ маърамат дигар маълумотҳои пурра ва аниқа тариқи телефон аз соҳибашон гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ бародарон аз шаҳри душанбе райони фирдавсӣ хоб ориентир гуфтагӣ аст ва орилол нок ҳамин хел наистиям обшим тарафи ноҳияи синода духонага квартира аст ки дар сеюм ошӯна қарор дорад доми нав 44 квадрати метрай духонага сеюм ошӯна 44 дом худаш 10 ошӯна яъне ки баландо аст. такж дар мағозаҳо аптекаҳо банкҳо ҳаст дӯстони азиз ремонтош беҳтарина бо ҳама шароитҳои зиндагӣ термис пемис калидор ҳама чиш обшим тайёра медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. ва нархша гуфтаста 335 000 сомонӣ бо кадоме ки мегирад арзонтарам мешавад ва вариантҳои алишам ҳаст яъне ки нагуфтам ки бар чӣ алиш мекунем вариантҳои алишам дора гуфтагӣ аст соҳибшон. агар вариантҳои хуб дошта бошен агар метавонед ки дар ҳамин рақамошон пешниҳод кунед. рақамошон мегафон нархи квартира 335 тай муомила ва савдо доштай тамос гиред. дӯстони азиз шумо дам агар чунин квартираҳои фурӯшӣ хона мошин ягон маҳсул ягон техника ягон фирма чӣ намуд чизи фурӯшӣ дошта бошен фарқ дорад телефона великай гова ягон чиз дигар мо рекламада мегузорем маърамат сурат маълумотша дар ватсап ва имои мо роӣ кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки хонаи дуошӯна қарор дорад дар территорияи варзоб гуфтагӣ аст ҷамоати чорбоғ обшим шаҳри душанбе варзоб чорбоғ дахай кадоме ки намедонад дигар тараф дигар маълумотша ме тарафи чорбоғ гуфтагӣ аст соҳибош. хонаи дуошӯна 4 сотиқ замин 4 дар хона калидор ошхона баня гирдаш маҳкам хона дӯстони азиз хай баъзе корош мондагӣ аст яъне ки рангу бор ҳамихи корош дар тирезаҳош часпондагӣ аст намедонам не ки хона мегӯяд уже қариб ки тайёр аст хай бо маълумоташа мегирем мумкин ки уже дуруш тайёр бошад. кадоми сумкати мегирад нархи 250 000 сомонӣ аст муомила дорад кадоме ки алиш мекунад мега ба Toyota Camry Hyundai Sonata Kia Rio Hyundai Elantra ҳамихи мошинокати алиш мешавад дӯстони азиз. агар ки шумо ҳам хали мошино дошта бошед Toyota Camry Hyundai Sonata Kia Rio Hyundai Elantra ҳамин хел мошинокати алиш мешавад. кадоме агар сумкате мегирад 250 муомила дорад. бисёр такрор мекунам рақамошон астега аст маърамат занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар
пушти мактаби президентӣ гуфтагааст қитъаи 2. 3.5 сотиқ замин аст баъдро ки 3 дар хона кардагӣ тайёр аст ки ремонтҳои замонавӣ кати як калидор, як ошхона, бания, ҳоҷатхона, рӯи ҳаволӣ бетон, обшин гирди хона маҳкам, ҳамаи шароитош муҳайё аст. бо ҳамаи чизу чораш мегад мефурӯшем. Хай ки дар ҳамин хона чизе аст, ҳамира гуфтиян. Ошхона, бания ҳамаашон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. 3.5 сотиқ замин бо ҳамаи чизу чораш гуфтагааст соҳибош. боз як бор дига мегӯям шаҳри Кӯло пушти мактаби президентӣ қитъаи 2. нархи хона мега 215 000 сомонӣ аст. бо арзонтар ҳам мешавад. кадоме ки мехарад омада мега аз пеш бина мегад баъд муомила савдо мекунем. хоб ин ҳамин рақамҳошон аст ва виллон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марамат дига маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, кадом намуди хона, квартира, замин ки ба шумо ки лозим бошад дар таги видеои мо нависем. мо агар ки ёфтем якум шуда ба шумо дар видеои оянда пешкаш мекунем. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. инашам аз шаҳри Душанбеи пойтахт дар райони Гипразе пушти бозори деҳқон бозор гуфтагааст соҳибошане. шаҳри Душанбе, Гипразе пушти бозори деҳқон. духонака квартира аст ки дар 3-ум ошуна қарор дорад. 36 квадрати метр бо об свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, бания, хона мегад ба ҳамаи удобствоаш мегад, условиёшон мегад дорад. ремонтҳои беҳтарин, калидор. хай дидесен дар навош ки чӣ хел квартира тозак ва кушода. 36 квадрат бадро духонагай дар 3-ум ошуна. хоб нархи квартира мега 280 бо кадоме ки гирад бо арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамҳошон аст мегафон кор мекунад. ба кадоми шумо ки лозим аст марамат дига маълумотша гиред. 280 000 сомонӣ рақамҳошон мегафон. квартира арзон аст. кадоме ки мебод амира агар гира яъне ки фоидаи нархаш арзон аст. рафта боз бинем. ба чӣ реклама ки дошта бошем сурат маълумотшо лекин дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. то видеои оянда.